Ҳамаро очааш ҳамихе боша. И хона нест, хархона. Дар ин хона одам зиндагӣ намекуна, хар зиндагӣ мекуна. Намегӯӣ, ки дар ҳамин хона духтар асте? Ай саҳар то бегара ё оина да мешина, ё телефон да мешина. Заряди телефон буд, кишид, кӯча меброяд. Тура ба ин характерат ҳеҷ ка намегира. 3 рӯз дар шарта қати зада айдар берунат мекуна. Амғулои ту шу карда соҳиби ду се кӯдак шидагиям. Ту ҳоли ай уҳдаи худат биромада наметонӣ. Кӯчада ки боша, соза, ягон дард надорад. Хона ки диромад, тамом, касал фақат. Чени ту буданда ман сарам дар мекуна гуфтанда изо мекашида. Ту иҷамада сарам дар мекуна, поам дар мекуна мекунӣ. Як туалет да 3 соат мешина, бо телефонаш қати медрояе. Духтари холат гапи зиёдтӣ намезана, фақат кор мекуна, ис медава, ис. Ранги туори дар як ҷо шиштани амро дидагӣ нестам. Кам дугонот қати дар кӯча дигдиг карда бугар, фаҳмидӣ? Як бори дига кӯча биромаданта мебинӣ.